рӯзи дониш барои кулли хонандагону омӯзгорони муассисаи таълимии байналмилалии контакти шаҳри Исфара неку фароҳафзо ва хотирмон боқӣ мемонад. зеро ба шарофати иқдомоти созандаю бунёдкоронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли нави хониш барои толибилмони хуштолеи ин муассиса дар бинои муҳташами таълимӣ ки дорои беҳтарин шароитҳои муосири таълимӣ мебошад оғоз гардид. дар ҷараёни ҷамъоварии тантанавии муовини аввали раиси шаҳр Парвиз Файзуллозода ва сарвари муассиса Анвар Мақсудов омӯзгорону толибилмони таълимгоҳро аз номи раиси шаҳри Исфара бо рӯзи дониш ва ҳам ҷашни мубораки 31-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муборакбод гуфта барояшон комгориҳо таманно намуданд. баромадкунандагон зимни каломронӣ таъкид доштанд ки давлату ҳукумат бо сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди илму фарҳанг ва маънавиёти ҷомеа махсусан ба таълиму тарбияи насли наврас эътибори аввалиндараҷа дода барои пешрафти мактабу маориф ва тайёр намудани мутахассисони соҳиби донишу малакаи баланди касбӣ ҳамаҷониба мусоидат менамоянд. дар паёми имсолии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба илму маориф аҳамияти хоса дода шуда аз ҷумла таъкид шудааст ки ояндаи миллат аз фаъолияти омӯзгор ва рушди илму маориф вобастагии зиёд дорад. дар хотир бояд дошт ки танҳо миллати босавод метавонад насли соҳибмаърифату донишманд ва кадрҳои арзандаи давронро ба воя расонад, пеш равад ва дар ҷомеаи мутамаддин мақоми арзандаи худро пайдо намояд. бояд гуфт ки муассисаи муосири таълимӣ дорои 40 синфхона ҳар кадоме бо 20 ҷойи нишаст ва тамоми шароити муосири таълим мебошад. дар ошонаҳои аз 1 то 4 ҳамчунин 12 синфхонаи маҳфили шоҳмод, растмкашӣ, мусиқӣ, 2 кабинети информатика, химия, биология, физика, омодагии дифои ҳарбӣ, китобхона бо адабиёти гуногун ва китобхонаи электронӣ мавҷуд аст. мактаби нав ҳамчунин дорои толори маҷлис бо 300 ҷой, ошхона бо 350 ҷой, иншооти варзишии кушодаву болопӯшида ва майдончаи футбол мебошад. баъд аз маросими идона толибилмону омӯзгорони мактаб суханронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бахшида ба рӯзи дониш дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино тавассути телевизион тамошо намуданд.